салом алейкум ба кулли бинандагони азизе ки моро тамошо карда истодаин хуб сиҳат саломат ҳастед. бародарони азиз, як хушхабари муҳима ба саҳми якояки шумо расонидан мехоҳам ки албатта шумоёнам мехостем бидонем. бародарони азиз, хабари муҳимам ине ки дигар шумо маска намемонен, аз маска каши шуморо мо маҳрум мекунем. хушбахтона и албатта хабари беҳтарин аст ба саҳми якояки шумо расонида. бародарони азиз, дина яъне ки 15 март мери Москва қонуни нави худша ҷорӣ кард ки ана дигар маска кашиданро ман карда шава, яъне ки мардум уже надаел шид. барои чӣ? барои ки агар анамита маска мекашидӣ штрафат мекардан, ё ки инита мекашидӣ штрафат, ё ки набарот инита мегашти штрафат мекардан. хулоса бояд ки анамихел бояд то таги чашмота вай кини ранги манашка воре, баъд шуморо ҳеч ка кордор намешид. бародарони азиз, ҳамин қонун дар Москва админит шид ва Московский областам аз фурсат истифода бурда хост ки ҳамаро хурсанд кунад. инам гирифтан маска кашира аз байн бурдан. бародарони азиз, шумоям метонед дар мусор партоен, аз як латтаи зиёдатӣ мо халосӣ ёфтем. табрик мекунам бародаро, ҳаматонда муборак шава, бигзор ҳамаи зиндагитон ҳамин хел хушбахтӣ боша. бародарони азиз, дар канал обуна бошен, лайк видеоро падилица кунен то ки ҳама бибинанд. ва бародарони азизи ман, иншоалло ки хушхабарҳои нава интизор шавем. боқӣ дар паноҳи аллоҳи яздони пок бимонен. бо шумо будам то ин ҷониб Бахтиёри Ёвон.